Ассалому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Савдо ТВ. Савдо ТВ уялӣ. Бародари азиз, чӣ хеле ки ҳаматон дидесед, намехе рӯзи якшанбе барф задагия, рӯзи шанбе бега уш зад, пага уш рӯи бозор дад, ҳама ҷо сафед кардагия. Мақсад ки молу продуктҳои чизо кам омадагӣ буданд. Ба ҳар ҳол мо рафта забт кардем, баъди шумо пешкаш мекунем, насиб бошад натоиз тамошо мекунед. ҳамун чӣ гуфтанем, як дона ҳамун лайки бепулай камоно хемхи биҷақе ки гуфти ҳамун ки кабутак шава. Бародари азиз, видеоро то охир тамошо кунед, дастгириро фаромӯш накунед. иншоалло ки бо мо дар хизматем. Фикротонро обязательно дар ҳамин комментария бинависед. Нигоҳ кунед чӣ хел барф задагиаед. ҳамун болои кришо короче 10-15 сантиметр шидагия замина, не ки дар ов кадисе замин ошдагия барфошина, болои кришо 10-15 сантиметр шидагӣ ҳастай барфи хушрӯ задагия. бародари азиз, то охир тамошо кунед. лайк, подписатсия, касоне ки меҳмонанд дар ин канали мо, подписатсия кунед. иншоалло ки канали беҳтарин, видеоҳои беҳтарин. чӣ фикре доред дар комментария бинависед. бо мо дар хизмати шумоем. раҳмати худо. то охир тамошо кунед видеоро. на бародаро гови ҷӯшо барф беҳад сахт бурида эҳсос ҳама при барфаи савдора нест. ин гусалашай чандишка яка 10200 мега бо савдо мешава. нав омадагия ҳеҷ кас савдошам карда нест бародаро. гусалаш нарая мода ғноҷинакай гусалаш ширшан қай дошта боша. شیر کس سهار بگه 6 لیتر. саҳар бега 6 литр бародаро шир дора. ما 6 تا نمیتیم 8 تا بتیم میتیم حالا کم نمیتیم. гови ҷӯшо на бародаро бақай ала бовар кун на говай на мола ҳеҷ чи нест бародаро. имрӯз ҳамя видео тунистем ка ира чанд кай нархша 12000 сомониш мега бақара бақай калони созай я солав дмоҳа бозор чандиш кар ягон нархша 10 то 10 нима кай саниш додагиш нест дақиқа бародаро бақай калон 12000 сомониш мега. ина бародаро бақай ёшак 6500 сом 6500 гуфтия 6500 сомониш мега. да таво ба худо ҳама лои чалай бародаро ки ба ҳол зор камера кайсин 6500 мега бо савдо меша. и бозор ягон нархш карака бозор ягон нархш кар 5 бозор кагиш додагиш нест 5500 сомони бозор кар. ина бародаро ба қай ёшак ира чанд кай яка нархша 5 мега бародаро бо савдо мешава. бозор ягон нархш кар чандиш кар 5200 кар бозор додагиш нест ба қай ёшак. салом алейкум ина бародаро ба қай ёшак 5200 бозор кар додагиш нест дақиқа. ина бародаро гови бақай калонай чанд гуфти нарха 11000 сомониш мега бо савдо мешава. бақай калон бозор ягон нархш кар то чанда каниш 9000 каган то 9000 9000 сомона каниш додагиш нест. ина бародаро ба қай ёшак сия чандай нархшира 6000 сомониш мега. бозор ягон нархш кар ака бозор чандиш кар 5000 бозор 5000 кар додагиш нест бародаро 6000 сомониш мега. ин бақай дигаришан ишам ёшакай бародаро иша чанд сом гуфти яка 6000 сомониш мега бозор да 5 кан додагиш нест.
6000 сомониш мегам. Бақай барои боқидан бародарон ё шак. Ина бародаро бақои ё шак. Иша 5000 сомонӣ мега. И зарди калонша 6000. Уша 6000 сомонӣ мега, иша 5000. Бақои ё шакам. Паранги 6000 сомонияй, иша 5000 мега. Ҳадена. Ина бародаро боқои 7 моҳа 8 моҳаанд. 5 шу мега. Барои боқидан. 5500 сомӣ шу мега бо савдо мешаванд. Акай ҳоҷи бозор ягон нарх шу кард? 4700 шу кард, додагишу нест дақиқа. Ина бародаро боқора хутон бинед. Ина бародаро бақаи ёшак сияҳ. Чандш гуфти ака? 5300 мегаш. 5300. Бозор чанд кара кайгона ка? 4700 бозор, 4700, 4600 бозор кан додагиш нест. Бақаи сияҳ бародаро. Бақача ё ғаноҷинча ина бародаро 3300 сомониш мегам. Чанд мешава бу? 3300 сомониш мега бу савдо мешава. Ғаноҷинак ё шак. И бозор ягон нарх шикара ка? 2800 канеш додагиш нест. Ина бародаро бусала 3-4 моҳа. Бақача ё ғаноҷин 2200 сомониш мега бу савдо мешава. 2000 бозор кагишай. Бозор 2000 кагишай бародаро. 2200 сомониш мега. Салом алейкум. 560 шу харидаги. Гӯспандоро бародаро. Не нешмо диёрам ди. 560. Молодец, неке ба худам чизор ам. Раҳмати калом. Масян мо дависто томошо мекунем. 560 сомонӣ харидаги шуа. Ин неке нарх беҳад. Ина лимонта 3 таша 10 сум мега. Иш 5 таш 10 сум бародаро. Иш 4 таш 10. И 4 таш 10 яка? И 4 таш 10, иш 5 таш 10. Ина ёш 3 таш 10 сомон. Иш 3 сум. И 3 сум дунаша. Я дунаш 3 та я тай 10 сум. 3 та. И яйни майдош 10 сум мега.